ман Абдуллоҳ аз шаҳри Риёзи Арабистони Саудӣ. ман суоле дорам. Агар мусалмоне аз вабо вафот кунад, ӯ шаҳид ба ҳисоб меравад ё ин ки ӯ танҳо аҷри шаҳидро ба даст меорад? ҳадисҳои зиёде мавҷуданд ки оиди аз вабо вафот кардани мусалмон гуфта шудаанд. паёмбари дӯстдори мо саллаллоҳу алайҳи васаллам чуноне ки дар сунани имом Тирмизӣ зери рақами 1063 ривоят шудааст, гуфтаанд: дар ислом 5 тоифа шаҳидон мавҷуданд. якум, шахсе ки дар роҳи Аллоҳ бимирад, шахсе ки бо сабаби бемории вабо бимирад ва шахсе ки бо сабаби бемории шикамдардӣ бимирад ва шахсе ки бо сабаби дар об ғарқ шудан ва дар охир шахсе ки зери харобаи заминларза монда бимирад. паёмбари дӯстдори мо саллаллоҳу алайҳи васаллам 5 тоифа шахсонеро номбар карданд ки онҳоро шаҳид гуфтан мумкин аст. бинобар ин шахсе ки аз вабо вафот кардааст, бале, ӯ шаҳид ҳисобида мешавад. дар ривояти дигаре ки дар шарҳи ибни моҷа ҷилди 4 зери рақами 1804 омадааст, гуфта шудааст: паёмбар яке аз саҳобагонашро пурсид: ба шумо дар бораи шаҳид чӣ маълум аст? гуфтанд: шаҳид касест ки дар роҳи Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ҳалок шудааст. паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт ки дар ин сурат дар уммати ман сафи шаҳидон бисёр кам хоҳад буд. баъдан паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам илова намуд: шаҳидон касонеанд ки дар роҳи Аллоҳ ба ҳалокат мерасанд. касе ки дар роҳи Аллоҳ вафот мекунад. шаҳидон касонеанд ки аз дарди шикам ба ҳалокат мерасанд. шаҳидон касонеанд ки ҳангоми вабо ба ҳалокат мерасанд. ва чуноне ки дар чанд ривояти дигар омадааст, дар об ғарқ шудагон низ аз ҷумлаи шаҳидонанд. бинобар ин ҳаминҳо 5 тоифа шахсоне ҳастанд ки шаҳид ба ҳисоб мераванд. дар масъалаи он ки ӯ мартабаи шаҳидро мегирад ва ё аҷре монанди аҷри шаҳидро мегирад ё на, ҳадиси дигаре метавон гуфт ки дар саҳеҳ Бухорӣ ҷилди 7 зери рақами 5734 ривоят шудааст, ки дар он Оиша ривоят кардааст ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтаанд: Аллоҳ ваборо барои кофирон ҳамчун ҷазо фаро меорад ва бар ҳар кадоме ки бихоҳад, вале барои муъмин бошад ваборо ҳамчун раҳмат фаро меорад. агар муъмин дар марҳилаи алангаи вабо собир бошад ва имон дошта бошад ба он ки ҳеҷ чизе ба ӯ зарар намеорад ғайр аз он чизе ки Аллоҳ барояш пешакӣ муқаддар кардааст, Аллоҳ мегӯяд ки онҳо аҷри шаҳидро ба даст меоранд. ин ҳадис ба мо онро мефаҳмонад ки он шахси дар марҳилаи вабо сабрро пеша карда ва имони қавӣ ба он дошта ки чизе ӯро фаро намегирад ғайри он ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала барояш пешакӣ муқаддар кардааст, ӯ савоби шаҳидро ба даст меорад. тибқи ривояти ибни ҳаҷар, Аллоҳ раҳматаш кунад, 3 тоифа инсонҳо мавҷуданд. шахсе ки аз вабо вафот кунад, аҷри шаҳидро ба даст меорад. шахсе ки аз вабо зарар дидааст вале зинда мондааст, ӯ низ аҷри шаҳидро ба даст меорад. ва шахсе ки дар марҳилаи вабо босабр буд ва ба тақдири Аллоҳ имон дошт, лек гирифтори вабо нашуд, ӯ низ аҷри шаҳидро ба даст меорад. бо ин тарз шахсе ки аз вабо ҳалок шудааст, ғайр аз мартабаи шаҳидӣ боз аҷри шаҳидро ба даст меорад. умедворам ки ба суолатон посух гуфтам.